дуруд ба шумо. Аксарият ҷавонони мо аз хати кашида пеш намераванд. Ин қадар имкониятҳо ҳасту чӣ-чиҳо нест. Аммо не, мо дар хат намебароем, гург мехӯрад. ҷавоне ба цирк меояд, тамошо мекунад як фили бузург ба ин тарафу он тараф, аммо дар гарданаш як респони борик аст, тунук. тамом ки шуд меояд назди ӯ мегӯяд: амак, аз шумо суоле дорам. гӯш мекунам. гуфт мабодо ин филм яке ки хато нахӯрад ё ин тарафу он тараф мардумро пачах накунад, зеро дар гарданаш як респончаи борик аст. мард нигоҳ кард, табассум карду гуфт: ин корро намекунад. гуфт: чаро? инро ман худам бузург кардам, калон кардам. вақте ин хурд буд, ман инро респони мустаҳкам баста будам. яъне ки респони мустаҳкам буд, ҳарчанд дар хурдӣ кашол мекард, халосоӣ набуд, ба тақдираш тан дод. акнун ки бузург шуд, ҳанӯз ҳамун фикраш ҳаст ки респон бузург аст. аз ин халосоӣ нест, дигар ба тақдираш тан дода як одами хурдакак ӯро идора мекунад. на дӯстон, ҳар рӯз фикронии мо тағйир меёбад, ҳар рӯз кор мо баъдан як қудратҳое дорем ки мо худамон намедонем. тарсидан дар кор нест, фақат ба пеш рафтан дар кор, қадам задан дар кор. ба ҳамаи шумо омад ва ба пеш.